Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Идомаи ривояти ҳадисҳо аз ҳадисҳои Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам. Имон шасту чанд ё ҳафтоду чанд шӯъба дорад ва ҳаё яке аз шохаҳои имон аст. Касоне дар рӯзи қиёмат барои шафоати ман саодати бештаре доранд, ки бо ихлос ва аз самими қалб ла илаҳа иллаллоҳ бигӯянд. Худованди мутаол мефармояд: ҳаргоҳ яке аз азизони бандаи муъминамро дар дунё қабзи рӯҳ намоям ва он банда ба нияти аҷру савоб сабр кунад, дар назди ман аҷру подошу мукофот ҷуз биҳишт надорад. Ҳар мусалмоне бо беморӣ ё ҳар чизи дигаре азияту озор шавад, ҳамон гуна ки барги дарахтон мерезанд, Аллоҳи мутаол гуноҳи ин бандаи мусалмонро мерезонад. Дуоҳои шумо пазируфта мешавад, иҷобат карда мешавад, то замоне ки аҷала, яъне шитоб накунед ва нагӯед, ки дуо кардам, вале пазируфта нашуд. Ҳар бандае ки Худованд масъулияти раият, яъне сардориро ба ӯ иноят фармояд ва ӯ дар насиҳату хайрхоҳии он зердастон кӯтоҳӣ кунад, бӯи биҳишт ба машомаш нахоҳад расид. Гуфтанд: уммати ман дар рӯзи қиёмат фаро хонда мешавад, дар ҳоле ки аъзоҳои вузӯи онҳо бар асари вузӯ кардан, таҳорат кардан медурахшад, яъне дастҳо то оринҷ ва пойҳо то буҷулак ва рӯй. Ҳар аъзое ки дар таҳорат мешӯяд, медурахшад дар рӯзи қиёмат. Лизо ҳар касе хост то ин нур бештар гардад, онро бештар кунад, яъне шустани ҳамон аъзоҳоро, ба маъное ки аз оринҷ болотар ё ки аз буҷулаки пой болотар. Зинокор ҳангоми зино кардан муъмин нест, шаробхӯр ҳангоми шароб нӯшидан муъмин нест ва дузд ҳангоми дуздӣ кардан муъмин нест. Яъне дар ҳангоми зино кардан, дар ҳангоми шароб нӯшидан ва дар ҳангоми дуздӣ кардан имон аз тани инсон мебарояд. Бадтарин шахсҳо назди Худованд шахси лаҷуҷ ва ситезаҷӯ аст, бисёр ситеза мекунад. Биҳишт ва дузах аз банди кафшҳоятон ба шумо наздиктар аст. Ҳар касе гумшудаеро бидуни ин ки эълон намояд, нигаҳдорӣ намояд, худаш гумроҳ мебошад. Ҳар касе барои анҷоми маъсияте назр кунад ё амал кардан ба он назри кардааш дар тавонаш нест, ба андозаи он савганди хӯрдааш каффора бидиҳад. Ҳеҷ намозе бар мунофиқ сахттар аз намози бомдод ва намози хуфтан нест. Агар медонистед, ки дар намози бомдоду намози хуфтан чӣ савобе, чӣ фазилату баракате нуҳуфта аст, ба сӯи он намозҳо мерафтед, агарчи бо дасту пой ба замин кашола карда ҳам бошад. Худро аз оташи дузах наҷот диҳед, агарчи бо додани садақаи ним дона хурмо ҳам бошад. Ҳар касе ки фарди дигареро муттаҳам ба фисқу куфр кунад, яъне фосиқ бигӯяд ё кофир бигӯяд, ва он шахси муттаҳамшуда ин гуна набошад, кофир набошад, фосиқ набошад, фисқу куфр ба бандаи туҳматзада бармегардад. Ҳар масткунандае шароб ва ҳар шаробе ҳаром аст. Аллоҳ шуморо аз савганд хӯрдан ба номи падаронатон манъ мефармояд. Суханчин вориди биҳишт намешавад. Савганди дурӯғ боиси гармии бозор, яъне фурӯши коло мешавад, вале хайру баракати онро аз байн мебарад. Яъне дар бозор вақте ки савдогар савганд мехӯрад, молаш ба фурӯш меравад, аммо баракати он молу он пулашро аз байн мебарад. Агар мардум аз аҷру подоши намоз ва истодан дар сафи аввали намоз огоҳ мебуданд ва барои дастёбӣ ба он чорае ҷуз қуръакашӣ надоштанд, ҳатман қуръакашӣ мекарданд. Маҳбубтарини амал, дӯстдоштатарини амал дар назди Аллоҳи меҳрубон амале аст, ки давоми бештар дошта бошад, агарчи андак бошад. Ҳар кас дар талаби илм роҳеро тай кунад, Худованд дар иваз барояш роҳе ба сӯи биҳишт ҳамвор месозад. Худованд барои фарде ки аҷалашро ба андозае ба таъхир биандозад, ки ба шастсолагӣ бирасад, ҳеҷ узр боқӣ нагузоштааст. Яъне шахсе ки то ба синни шастсолагӣ мерасаду тавба намекунад, дигар барои вай ҳеҷ узре боқӣ намондааст. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله давом дорад. بارك الله فيكم.